Кӯдаке дар шуъбаи ҷарроҳӣ ҷон ба ҷонофарин таслим мекард ва яке аз ҷарроҳон ба гӯши кӯдак наздик шуда хоҳиш кард: бачаҷон, калимаи шаҳодат бихон, ҷаннатӣ мешавӣ. Писарбача сарашро ҷунбонид, аммо калимаро ба забон наёвард. Ҷарроҳ боз дуюмбора сахттар ба оҳанги танбеҳ такрор намуд: бачаам, суханамро рад накун, калимаро бигӯ. Сухани охирини касе ки ло илоҳа иллаллоҳ бошад, ба ӯ дӯзах ҳаром мегардад. Калимаро бигӯ, писарам. Кӯдак хело аз ҳол рафта буд ва чашмонаш оҳиста маҳкам мешуданд. Дар ҳолати ҷондиҳӣ буд ва боз сарашро ҷунбонид, аммо калимаро боз ҳам ба забон наёвард. Дар ин вақт ҷарроҳ бо сухани нарм сеюмбора аз кӯдак илтимоси калима гуфтан кард: ҷону ҷигарам бошӣ, бачаҷон, калима ба забон ор, яке дӯзахтӣ нагардӣ, бигӯ ла илаҳа иллаллоҳ. Кӯдак тамоми ҳастияшро ҷамъ намуда калимаро гуфт: ла илаҳа иллаллоҳу муҳаммадур расулуллоҳ гуфт. Пас аз ин кӯдак оҳиста ҷон ба ҷонофарин супорид. Калима гуфтани ҷигарбандашро шунида модараш фарёдзанон зор зор гиря кард. Ҷарроҳ аз модари кӯдак пурсид: барои чӣ фарзандатон вақти ду маротиба муроҷиат карданам калимаро ба забон наёвард? Модари кӯдак бо ашкони 6 қатор ҷавоб дод: фарзанди ман безабон буд, сухан гуфта наметавонист.